Tomoshabinان азиз, инак моҳи гузашта нисбати ман протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда буд ва он ғайриқонунӣ буд. Ман медонистам, ки ба суд муроҷиат карданам фоида надорад, ба прокуратурам фоида надорад. Барои ҳамон ба телефони боварӣ занг зада ҳамаи ҳолатро фаҳмонда будам. Баъд аз як ҳафта ба ман занг заданд, ки коргари идора занг зада гуфт, ки ман метавонам бо ҳамон корманди бозрасии давлати автомобилӣ, ки нисбати ман ғайриқонунӣ протоколи маъмурӣ ташкил кардааст, бо он маслиҳат карда ҷаримаро мо ҳарду ду тақсим намоем. Яъне ҷарима 150 сомон барои ҳамин ҳуқуқвайронкунӣ. Ман метавонам 75 сомонро супураму вай мондагашро корманди бозрасии давлати автомобилӣ, ки нисбати ман ғайриқонунӣ протокол тартиб додааст. Ман медонистам, ки суд, прокуратура ҳеҷ ягон хечора намебинад. ақаллан умед карда будам, ки ҳамин телефони боварӣ вақте ки занг мезанам беҳисоб мегиранд. вақте ки он занг зада ба ман гуфтанд, ки ман метавонам 50% маблағро супурам, барои он ки ғайриқонунӣ тартиб доштааст. ман ба онҳо гуфтам, ки ман пул дорам, месупурам ва бигзор он корманди бозрасии давлати автомобилӣ ягон хавотире нашавад, ки ittifoқо аз ӯ пул мераёнанд. ба ин навор ман сабт карда ҳаминро гуфтаниям, ки мардуми тоҷик вақте буд, ки ман фахр мекардам, ки ман тоҷик буда, лекин ҳозир бошад ҳама ҳатто аз сояи худшон метарсанд. ман ҳайрон, ки аз камтар вақт нисбати фарзандонамо агар ҳам мехоҳед протокол кунанд, агар ва ҳо куҷо рафта арз мекунанд.